ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қарор дорем. дар ин тараф фурудгоҳ, ба тарафи дасти чап рост мерем, гардиши фурудгоҳ мешавад, чордома. ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Хитои бозор ҳам мебинем. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. аз пушти дарахт мебошад дӯстони азиз. сета бинои 9 ошонага дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. бисёр гап мезанем. раб марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 9 ошонаш ҷойгир мебошад. дар назди бино мана ҳамин гуна боғчаи кӯдаконаи зебо домилёчико марҳамат ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонагаи пурра бо масоҳати 87 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошона иборат аст дӯстони азиз. оиди кришаш умуман хавотир нашавед. аввал хона мебошад, аввал худи 9 ошона, баъд аз он криша аст дӯстони азиз. ҳамаш ба пуррагӣ таъмир кардагӣ. оиди ин масъала умуман хавотир нашавед. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамаш меистад, ҳамин мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. хона теплый пол дорад дӯстони азиз. аз ҳамин даромадгоҳ мана мехел бо ҳоҷатхона ва ҳамом мана мехел то охира ҳамаш теплый пол дорад дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, роҳ рав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз, дар инҷо ман ҳамин хел шкаф кардагӣ, ҳама трезаҳои хона панҷара кардагӣ дӯстони азиз. дар кӯчаи Мастонқулова ҷойгир аст, 34 назди штаби фурудгоҳ. бениҳоят минтақаи хуб аст дӯстони азиз. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. минтақаи хуб яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳр ба ҳисоб меравад, чунки минтақаи ором аст дӯстони азиз. аз ҷиҳати зерсохт яъне инфраструктура умуман мушкилӣ надорад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор ҳастанд дӯстони азиз. дар инҷо якум балкон аст. ман ҳамин гуна балкон кардагӣ дӯстони азиз. ва худи фурудгоҳ. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар сеюм ҳуҷра дуюм балкон аст. ин бошад ҳоҷатхонаву ҳамом. фишори об бениҳоят баланд аст дӯстони азиз. ин бошад ошхона. чӣ хеле ки қайд кардем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медурену зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. ва дар ин ҷо ҳам чӣ хеле ки мебинед, як ҷои хуб аст, ҷои мешиштагӣ. ва ин бошад мусорапровод. кадоме мефаҳмад дӯстони азиз, ин доми лёчико ҳаст. домҳои оддӣ не, доми лёчико. сифати ин дом аз дигарҳо фарқ мекунад дӯстони азиз. бениҳоят сифати хуб дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. нархи хона 865 000 сомонӣ, 81 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 57 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят варианти хуб аст. фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед. аз ҳама хубаш омада аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.